тоҷикон оинаи таърихи миллат. با استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی کارزاری همه روزه با زبان‌های گوناگون دنیا برنامه‌های тоҷикистон бо tashabbусҳои байналмилалӣ дар сайёра давлати пешниҳоди tashabbusгоҳ ва фатҳо насб فروغ صبح دانایی کتاب مقامات امنیت باید بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشند. سیر و سیاحت برای صنعتی و کشاورزی و اجتماعی فروغ معرفت راهنمای ما تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони азиз. барномаи тилотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. дар шароити кунунӣ рушди фаъолияти инноватсионӣ дар самти технологияҳои рақамӣ ва ҷорӣ намудани технологияҳои зеҳни сунъӣ шарти асосии рақобатпазири иқтисодӣ ба шумор меравад. ҷорӣ намудани технологияҳои зеҳни сунъӣ ҳосилнокии меҳнатро ба таври назаррас баланд бардошта, норасоии қувваи кории қобили меҳнатро бартараф менамояд. ҳамкорамон Дилшод Ҳакимзода мавзӯъро шарҳ медиҳад. ташаккули суръати баланди даромаднокии иқтисоди миллӣ дар замони зуд тараққиёбандаи ҷаҳон ба истифодаи технологияҳои пешқадаму муосир марбут аст. бинобар ин ҳукумати мамлакат, хосатан президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин соҳа аҳамияти махсус зоҳир намуда оид ба корбарӣ ва истифодаи васеъи технологияҳои рақамӣ пайваста тадбирҳои судманду самарабахш меандешанд. дар заминаи эълон гардидани солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия стратегияи рушди зеҳни сунъӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 қабул гардида мавриди амал қарор дорад, чунки зеҳни сунъӣ падидаи нав буда бо дар назардошти раванди ҷаҳонишавии рушди илму техника ворид ва истифода гардидани технологияҳои пешқадаму муосир дар ҳама соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ хеле муҳим мебошад. ин аст ки дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи технологии шаҳри Душанбе конференсияи ҷумҳуриявии илмии амалӣ дар мавзӯи нақш ва таъсири зеҳни сунъӣ дар рушди технологияҳои инноватсионӣ баргузор гардид ки дар он олимону коршиносон маъруза намуданд. гуфта шуд ки дар заминаи рушди нерӯи зеҳнӣ сатҳи истифодаи дастовардҳои илм дар истеҳсолот баланд гардида метавонад дар иҷрои ҳадафҳои стратегии Тоҷикистон замина гузорад, чунки асоси зеҳни сунъиро таъмини соҳаҳо бо технологияҳои рақамии иттилоотиву коммуникатсионии пешрафта ташкил медиҳад. бо дар назардошти таҷрибаи ҷаҳонӣ истифодаи зеҳни сунъӣ дар соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ аз ҷумла маориф, тандурустӣ, меҳнат, саноат, кишоварзӣ, ҷалби сармоя ва хизматрасонӣ зарур арзёбӣ мегардад. имрӯз ҷорисозии зеҳни сунъӣ дар тамоми соҳаҳои фаъолияти инсон нақши муҳим дошта тавассути пешбурди фалсафаи тараққиёти ҷаҳишӣ метавонад яке аз қувваҳои пешбарандаи иқтисодиёт гардад ва ҳосилнокиву самаранокии меҳнатро ба маротиб зиёд намояд. Тоҷикистон бо истифода аз унсурҳои зеҳни сунъӣ ба амалишавии ҳадафҳои стратегӣ аз ҷумла рушди энергияи сабз, иқтисоди рақамӣ, ҳукумати электронӣ ва дигар афзалиятҳои миллӣ ноил гардида дар ин асно ба қатори кишварҳои пешқадам ворид мегардад. Дилшод Ҳакимзода, мақсади мақсад, ахбор. худкардаро даво нест. нашъаҷалобон боздошт ва маводи нашъатдор мусодира карда шуд. хизмати содиқонаи ҳомиёни ватан ба таъмини суботу оромӣ ва ҳимояи хатти марзи давлатӣ заминагузорӣ мекунад. ин навбат низ аз ҷониби фарзандони шуҷои меҳан фаъолияти гурӯҳи нашъаҷалоб ошкор гардида нақшаи ғаразноки онҳо пешгирӣ карда шуд. гузориши навбатӣ идомабахши ҳамин мавзӯъ аст.
сарҳади давлатии тоҷикистон ҳамчун сипари боэътимоди минтақа буда кормандони амният ва марзбонони тоҷик бо заҳматҳои шабонарӯзӣ онро ҳифз менамоянд. Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати ошкору пешгирӣ намудани қочоқи маводи мухаддир ва силоҳу муҳимоти ҷангӣ дар хатти сарҳад муқовимати беамонро ба роҳ мондааст ва сарҳади давлатиро ки яке аз рукнҳои асосӣ ва калидии давлатдории миллӣ ба ҳисоб меравад чун гавҳараки чашм ҳимоя менамояд. гурӯҳҳои муташаккили ҷинояткори трансмиллӣ бо истифода аз марзи тӯлонӣ ва мавқеи ҷуғрофии сахту осебпазири минтақаҳои назди сарҳадӣ бо Афғонистон ба қочоқи маводи мухаддир даст мезананд. дар натиҷаи амалҳои ҷинояткоронаи онҳо садҳо нафар гирифтори бемории нашамандӣ гардида ба ҳалокат мерасанд, наздикону пайвандони хешро бо бадбахтию хонавайронӣ рӯбарӯ месозанд. дар баробари терроризм ва экстремизм воситаи нашадор ҷинояти ниҳоят вазнин маҳсуб ёфта, паёмадҳои он барои башарият фалокатбор мебошад. зимни чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони гурӯҳи фаврӣ, раисати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон дар якҷоягӣ бо хизматчиёни ҳарбии дидбонгоҳи сарҳади нуҳуми панҷобӣ, отряди сарҳадии ҳамадонӣ, дар минтақаи назди сарҳадии деҳаи Сайроби, ҷамоати деҳоти панҷоби ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ, убури ғайриқонунии сарҳади давлатӣ аз тарафи гурӯҳи чорнафараи қочоқбари то дандон мусаллаҳи афғон ошкор ва пешгирӣ гардид. ҳангоми кӯшиши боздошти аъзоёни гурӯҳи трансмиллии Нашаҷалоб, онҳо ба амри кормандони амниятӣ ва сарҳадбонон ҷиҳати таслим шудан итоат накарда, аз силоҳу лавозимоти ҷангӣ дар ихтиёрашон дошта, муқобилияти шадиди мусаллаҳона нишон доданд. зимни амалиёти ҷангӣ аз тарафи кормандони гурӯҳи фаврӣ ва сарҳадбонон маҳорати баланди касбӣ ва омодагии ҳарбии ҷангӣ нишон дода шуда, саркардаи гурӯҳи қочоқбар Маҳмад Ҳошим Валади Миракбар 50 сола, зодаи қарияи Навободи вулусволии Янги Қалъаи вилояти Тахори Афғонистон дар ҷои ҳодиса безарар карда шуд. аъзоёни дигари гурӯҳи мусаллаҳи трансмиллии Нашаҷалоб, ки дар пайгарди қонунии мақомоти амният қарор доранд, ба самти Афғонистон фирор намуданд. дар натиҷаи аз назаргузаронии ҷои ҳодиса, миқдори махсусан калони воситаи нашадори нави ҳашиш, 1 адад автомати Калашников, 3 адад тирдон ва 87 дона тири худраш 7.62 мм дарёфт ва мусодира карда шуд. тибқи хулосаи шуъбаи экспертизаи судии раисати агентии назорати маводи нашаддор дар вилояти Хатлон, маводи дарёфтшуда воситаи нашадори нави ҳашиш буда, вазни умумияш 71 килограмму 929 граммро ташкил медиҳад. вобаста ба ҳолати мазкур аз ҷониби шуъбаи тафтишоти гурӯҳи фаврии раисати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон бо дастасии моддаҳои 200 қисми 4 банди Д, 289 қисми С, 335 қисми 2 ва 195 қисми 2 банди Б Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишоти пешакӣ идома дорад. афроди ҷиноятпеша бояд фаромӯш насозанд, ки марзубуми кишварҳои соҳиби ихтиёр ба ҳайси нишонаи муҳими давлатдории он эътироф шудааст. бинобар ин сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври доимӣ, қотиона ва беамон муҳофизат карда мешавад. ҳар қонуншикане ки онро рахна карданӣ мешавад, ҳатман ба сазои аъмолаш хоҳад расид. ҳар гоҳе фасли гарму фаро мерасад ва мавсими обозӣ меояд, маъмулан соҳили баҳру дарёҳо, обанборҳо, кӯлҳо ва каналҳо пур аз истироҳаткунандагон мешавад. донистани қоидаҳои обозӣ ва дуруст риоя намудани онҳо метавонад аз оқибатҳои ногувори ҳодисаҳои нохуш ҷилвагарӣ намояд. гузориши ҳамкорони мо. бо мақсади пешгирии ҳодисаҳои нохуш дар иншооти обӣ, Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба сокинону меҳмонони кишвар тавсия медиҳад, ки танҳо дар ҷойҳои барои обозӣ пешбинишуда шиноварӣ намоянд. аз ҷумла аквапаркҳое, ки дар шаҳри Душанбе фаъолият намуда истоданд, иҷозатномаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро барои қабули шаҳрвандон доранд ва дар он тамоми қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми шиноварӣ муҳайё гардидааст. пеш аз оне ки мизоҷон вориди маркази обшорон мешаванд, онҳо сараввал аз тарафи мо кормандони тиб аз назар гузаронида мешаванд, то ки ба ягон бемориҳои сироятӣ ё бемориҳои пӯст гирифтор набошанд. нуқтаи тиббии обшорон бо ҳама намуд маҳодҳои доруворӣ таъмин карда шуданд. дар ҳама ҳолат мо ёрии аввалини худро ба мизоҷон мерасонем. обҳои ҳавзҳо ҳамарӯза бо маҳодҳои химиявӣ безарар карда мешаванд. сокинону меҳмонони пойтахт метавонанд аз ин маконҳои барои саломатӣ бехатар ва дорои шароити мусоиди шиноварӣ истифода намоянд, зеро обозӣ дар кӯлу дарёҳо агар аз як ҷиҳат ба саломатӣ таъсири манфӣ расонад, аз тарафи дигар дар сурати риоя накардани қоидаҳои он метавонад инсонро ба марг рӯбарӯ намояд. яке аз чунин маконҳои барои шиноварӣ муносиб ин муассисаи давлатии маркази хизматрасонии обшорон дониста мешавад, ки
имрӯзҳо фаъолияти худро дар сатҳи баланд ба роҳ мондааст ва сокинони пойтахт бо ҳамроҳии наздиконашон ба ин маркази дилхушӣ омада истироҳат менамоянд. Маркази мазкур аз маҷмӯаҳои истироҳатӣ, ҳавзҳои шиноварӣ бо фаввораҳои дорои тасвирҳои гуногун, аттраксионҳои беназири обӣ барои калонсолон ва кӯдакон, майдонҳои бозиҳои шавқовар ва дигар таҷҳизоти дилхушӣ дар об иборат мебошад. Дар маркази хидматрасонии обшорон барои истироҳати оилавӣ гӯшаҳои махсуси муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти муосири обӣ созмон дода шудааст. Маврид ба зикр аст, ки қисме аз аттраксионҳои марказ намунаи навтарини таҷҳизоти муосири ҷаҳонӣ буда бори аввал дар шаҳри Душанбе мавриди истифода қарор дода шудааст. Иброҳим Назрозода, Баҳодури Истам, шаҳри Душанбе, Ахбор. вобаста таъминоти аҳолӣ бо нерӯи барқ, кам кардани талафот, муоинаи техникӣ, ҳамзамон ҷиҳати тарғибу ташвиқ ва гузаронидани корҳои фаҳмондадиҳӣ байни аҳолӣ доир ба истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон аз ҷониби намояндагони раёсати агентии назорати давлатии энергетикии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Кӯлоб ба таври мунтазам тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. Тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорамон Олим Носирзода. дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон вобаста ба татбиқи ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, истифодаи мақсадноки имкониятҳои мавҷуда дар самти таъминоти аҳолӣ бо нерӯи барқ ва назорат ҷиҳати риояи талаботҳои қонунҳои амалкунанда аз ҷониби масъулон ва намояндагони ниҳодҳои дахлдор тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардида истодааст. Раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Кӯлоб аз ҷумлаи ниҳодҳое мебошад, ки самти фаъолияти он дар заминаи татбиқи дастуру супоришҳои ҳукумати кишвар доир ба масъалаҳои таҳким бахшидани фаъолият ва танзим дар соҳаи энергетика равона гардидааст. Давоми соли ҷорӣ аз ҷониби намояндагони раёсат дар минтақаи Кӯлоб дар асоси нақшачорабиниҳои таҳия гардида доир ба назорати истифодаи оқилонаву самараноки нерӯи барқ дар корхонаҳои саноативу буҷетӣ, муоинаи техникӣ миёни аҳолӣ, коҳиш додани талафот ва дигар масъалаҳои марбути соҳа тадбирҳои мушаххас амалӣ гардида дар ин самт тибқи таҳлилу натиҷаҳои муайяншуда то рафт нишондодҳо беҳтар арзёбӣ мешаванд. дар тӯли 5 моҳи соли равон раёсати агентии назорати давлатии энергетикии минтақаи Кӯлоб зиёда аз 135 адад муассисаҳои буҷетиро аз муоинаи техникӣ гузаронанд. дар ин давра зиёда аз 70 адад санадҳои қоидавайронкунӣ дар ҳаҷми 101 000 сомонӣ тартиб дода ба буҷети давлат ворид намуданд. аз он ҷумла протоколҳои қайронкунии маъмурӣ 170 адад тартиб дода дар ин давра зиёда аз 65 000 сомонӣ ба буҷети ҷумҳуриявӣ ворид намуданд. дар ин давра бо мақомотҳои қудратӣ аз он ҷумла шуъбаҳои корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияи минтақаи Кӯлоб зиёда аз 88 адад протоколҳои қайронкунии маъмурӣ тартиб дода зиёда аз 13 000 сомонӣ ба буҷети ҷумҳурӣ ворид намуданд. бо мақсади таъмини истифодаи самараноку сарфакорона ва пешгирии ғайриқонунии истифодабарии нерӯи барқ дар мамлакат соли равон ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиру иловаҳо ворид гардид, ки дар асоси тағйироти воридшуда ҷавобгарии ҷиноятӣ пурзур карда шуд. тибқи маълумот дар ин самт аз ҷониби намояндагони раёсат дар минтақаи Кӯлоб давоми соли ҷорӣ то кунун наздики 1000 ҳолати баргузории чорабиниҳои мақсадноки маърифатӣ ва корҳои тарғиботиву фаҳмондадиҳӣ миёни истифодабарандагони нерӯи барқ амалӣ шудааст. истифодабарии оқилона ва самараноки энергияи барқ ҳам дар буҷети худи ҳар як хонавода ҳам дар буҷети ҷумҳурии Тоҷикистон манфиати калон доштад. аз истифодабарандагони қувваи барқ хоҳиш менамоям, ки нерӯи барқ ва сарфакорона ва оқилона истифода бурда дар пешрафти ҷумҳурии азизамон саҳмгузор бошанд. муҳлати амалисозии пурраи яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ то рафт наздиктар мешавад. дар робита ба ин истифодабарандагони нерӯи барқро низ зарур аст, ки талаботи қонунгузории мамлакатро дар ин самт риоя намуда истифодаи сарфакоронаи қувваи барқро ба роҳ монанд, то ин ки ҷиҳати таъминоти аҳолӣ мушкилоти мавҷуда бартараф гардида боз ҳам заминаҳои беҳтари рушду пешрафти иқтисодиёти кишвар ва ҳаёти орому осоиштаи мардум фароҳам оварда шавад. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, минтақаи Кӯлоб, Ахбор. яке аз самтҳои калидӣ ва таъминкунандаи пешрафти ояндаи мамлакат соҳаи маориф маҳсуб меёбад. дар шаҳри Конибодон барои бунёди инфраструктури замонавии таълиму тарбият тамоми воситаю имкониятҳо истифода бурда мешавад. гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбони Қурбон.
дар доираи маъракаи ободониву бунёдкориҳо ба истиқболи сазовори ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Конибодон бунёди силсилаи иншооти таъиноти гуногун бо маром идома дорад. аз ҷумла дар пайравӣ аз сиёсати бунёдкорона ва маорифпарваронаи сарвари давлат ҷиҳати рушди соҳаи маориф ва фароҳамсозии шароити мусоид барои таълиму тарбияи насли наврас бо дар назардошти афзоиши босуръати аҳолӣ бунёди мактабҳои нав ва синфхонаҳои иловагӣ роҳандозӣ мегардад. дар ин радиф бо мақсади беҳтарсозии шароити таълиму тарбияи хонандагон ва ба таълиму тарбия фарогирифтани кӯдакон дар шаҳру деҳот танҳо соли равон 4 бинои муассисаи таҳсилоти миёнии умумӣ ва 5 бинои кӯдакистон ба истифода дода мешавад. сохтмони бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнии умумӣ рақами 18 дар ҷамоати деҳоти кӯҳандиёр ки барои таҳсили 1000 хонанда пешбинӣ шудааст бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суд бунёд гардида барои таълиму тарбияи хонандагон шароити мусоид муҳайё карда мешавад. бунёди муассисаи нави таълимӣ мушкилоти сокинони маҳалро осон хоҳад кард ва бинои хуштарҳу замонавии мактаб ба ҳусни деҳа шукӯҳи тозае хоҳад бахшид. мактаби мо 1960 таъсис ёфта буда зада мебошад. бо дастгири ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бинои нав сохта истодааст барои 320 нафар хонанда. мактаб дар 2 ошхона иборат буда ошхона, толои варзишӣ, майдончаи варзишӣ сохта мешавад. ният дорем соли хониши навро дар бинои нав оғоз дорем. воқеан солҳои охир бо дастгириҳои ҳукумати мамлакат дар шаҳру деҳоти Конибодон ҷиҳати рушди соҳаи маориф ва фароҳамсозии шароити мусоид барои таълиму тарбияи насли наврас корҳои назаррас ба анҷом расонида мешавад. зеро маориф яке аз соҳаҳои афзалиятноки ҷомеа ба шумор рафта рушду такомули он ба рушди ҷомеа тавъан буда таълиму тарбияи насли наврас ба он мусоидат менамояд ки хонандагон дар ҷомеа ҳамчун шахси босавод ба воя расанд. собир аюбӣ, саҳбони қурбон, шаҳри Конибодон, ахбор. ноҳияи восеъ яке аз ноҳияҳои аграрӣ дар минтақаи Кӯлоб маҳсуб ёфта кишоварзон дар таъмини сабади истеъмолӣ саҳми назаррас доранд. заминҳои корами обӣ дар ноҳия самаранок истифода гардида хоҷагидорон ҳамасола ба гирифтани ҳосили фаровон мушарраф мегарданд. имрӯзҳо кишоварзон баробари ҷамъоварии самараи меҳнати худ ҳамзамон кишти такрории зироатро низ роҳандозӣ карданд. анваршоҳ сайдализода гузориш медиҳад дар ин хусус. таъмини амнияти озуқаворӣ ки аз ҳадафҳои стратегияи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад, муваффақ гардидан дар ин самт пеш аз ҳама аз рушди мунтазами соҳаи кишоварзӣ вобаста мебошад. барои таъмини рушди соҳа ва зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, хоҷагидорони ҷамъияти шаҳраку деҳоти ноҳияи восеъ ба масъалаи истифодаи самараноки заминҳои корам ҳарчи бештар ба шуғл таъмин намудани сокинон ва таъмини амнияти озуқаворӣ чораҳои зарурӣ меандешанд. ба иттилои масъулони раёсати кишоварзӣ, майдони умумии заминҳои корам дар ноҳияи восеъ 22496 гектарро ташкил дода 14136 гектари он заминҳои корами обӣ мебошанд. дар мавсими имсола хоҷагидорон дар майдони 10930 гектар ғалладонагиҳо, дар майдони 8280 гектар зироатҳои техникӣ, 1362 гектар сабзавот, 770 гектар полезиҳо ва 507 гектар зироатҳои хӯроки чорво кишт карданд. заҳмати софтдилонаи кишоварзони хоҷагиҳои деҳқониву кооперативҳои сесолии ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти ноҳия имрӯз самараи хуб ба бор овардааст. албатта дар баробари мусоид омадани боду ҳаво инчунин истифода аз тавсияву маслиҳати мутахассисон, риояи талаботи қоидаҳои агротехникӣ яке аз омилҳои фаровонҳосилӣ ба ҳисоб меравад. бо ин дар назар дошт, имсол аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи восеъ парвариши зироатҳои кишоварзиро дар асоси тавсияву маслиҳати мутахассисон ва интихоби тухмиҳои хушсифат ба роҳ монда, аз ҳосили хуби сабзавот ва нашунамои зироатҳои полезӣ қаноатманданд. хоҷагидорон ҳосили сабзавотҳоро барои рӯзғор истифода бурда, ҳамзамон дар таъмини сабати истеъмолии сокинони гирду атроф ва бозори дохилӣ саҳми арзанда мегузоранд. имрӯзҳо хоҷагидорон ба ҷамъоварии ҳосили барангпарваридаи ғалаву сабзавот машғул мебошанд. таври худи барзгарон мегӯянд, ҳарчанд кор дар саҳро саҳлу осон нест, вале дар сурати ба самар расидани заҳмати кашидаи марди деҳқон рӯҳияи меҳнатдӯстӣ баланд хоҳад гардид. баробари ҷамъоварии ҳосил, заҳматкашони хоҷагиҳои деҳқониву кооперативҳои сесолии ноҳия ҳамзамон кишти такрории зироатҳои
кишоварзиро вусъат бахшиданд. имрӯзҳо кишти такрории шолӣ дар заминҳои холишуда мувофиқи мақсад ба роҳ монда шудааст. таъмини амнияти узуқаворӣ ки аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат маҳсуб меёбад, аҳли заҳмати ноҳияи восеъ пайваста талош менамоянд ки дар ин самт қадамҳои устувор гузоранд ва ба ин васила дар таъмини сабати истеъмолии аҳолӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ ба шуғли доимиву мавсимӣ фаро гирифтани сокинон ва баландбардоштани сатҳи некуаҳволии онҳо саҳмгузор бошанд. анваршоҳ сайдализода, сайҳомиди шариф, ноҳияи восеъ, ахбор. саҳмдорони ҷамоати деҳоти ба номи абдулло абдулвосити шаҳри ваҳдат ҷиҳати самаранок ва оқилона истифода бурдани ҳар қитъа замини корамиобӣ тавонистанд ки ҳосили фаровони ғалла, сабзӣ ва картошка ба даст оранд. айни замон рафти ҷамъоварии ҳосили картошкаю сабзӣ дар хоҷагиҳои кишоварзии ҳудуди ҷамоат идома дорад. гузориши маҳмадалӣ абдукарим. дар маҷмӯъ 2227 гектар аз ҷумла майдони 1855 гектар заминҳои корамиобиро саҳмдорону хоҷагидорони ҷамоати деҳоти ба номи абдулло абдулвосиёви шаҳри ваҳдат пурсамар истифода бурда, мақсад доранд ки бо истифода аз обу замин ва тухмиҳои аълосифат маҳсулоти гуногуни соҳаи кишоварзӣ ба даст оранд. хоҷагии деҳқонии пирмаҳмад аз умраи хоҷагиҳои намунавӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти ба номи абдулло абдулвосиёв маҳсуб ёфта 7 гектар замини дар ихтиёрдоштаи худро самараноку оқилона истифода менамоянд. аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии пирмаҳмад бо меҳнати пурмаҳсул айни замон ҷамъоварии гандум, картошкаю сабзиро оғоз намуданд. аз рӯи гуфтаи саҳмдорон боду ҳавои мусоид ва обёрию саривақтию меҳнати наҷибона имконият фароҳам овард ки соли ҷорӣ ҳосили бештари зироатҳо аз ҷумла сабзию картошка дар ин хоҷагӣ фаровон гардида, аз ин ҳисоб деҳқонон даромади бештар ба даст меоранд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти ба номи абдулло абдулвосиёви шаҳри ваҳдат кишоварзон соли ҷорӣ дар майдони 1028 гектар ғалладонагӣ, дар майдони 200 гектар картошка, дар майдони 65 гектар сабзӣ ва дар майдони 425 гектар сабзавот кишту парвариш намуда истодаанд. то имрӯз кишоварзон майдони 120 гектар картошкаро ҷамъоварӣ намуданд ки ҳосилнокии он ба ҳисоби миёна 350 сентнериро ташкил менамоянд. рафти ҷамъоварии майдони ғаллазор тавассути комбайнҳои ғалладарав бо вусъат идома дошта, ҳосилнокии гандум 445 сентнериро дар бар мегирад. ҳадафи кишоварзон ва саҳмдорони ҷамоати деҳоти ба номи абдулло абдулвосиёви шаҳри ваҳдат дар заминҳои аз ҳосил холӣ шуда гузаронидани кишти такрорӣ мебошад. тибқи дурнамо саҳмдорон дар майдони 900 гектар кишти дуюми зироатҳои кишоварзӣ мегузаронанд. ҳадафи аслии хоҷагидорон рӯёнидани ҳосили фаровон, захираи дусолаи маҳсулоти ниёзи аввал барои эҳтиёҷоти хонаводагӣ ва таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ арзёбӣ мегардад. маҳмадалӣ абдукарим, хайрулло холмуминзода, ваҳдат, ахбор. ваҳдати миллӣ, иттиҳоду сарҷамъӣ, ҳамдиливу ҳамбастагӣ, иттифоқу дӯстӣ, сулҳу оромӣ, ягонагӣ ва омили устувори пешрафти давлату давлатдорӣ буда бузургтарин ва муқаддастарин дастоварди миллати тоҷик маҳсуб меёбад. бо мақсади таҷлил намудани рӯзи ваҳдати миллӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат чорабиниҳои гуногуни маърифатӣ фарҳангӣ гузаронида мешавад. ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд. имрӯз дар суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба ҷашни 28-солагии рӯзи ваҳдати миллӣ ҳамоиши илмӣ баргузор гардид. дар чорабинии роҳбарият, судяҳо ва кормандони дастгоҳи суди олӣ иштирок намуда дар мавзӯъҳои нақши пешвои миллат дар расидан ба ваҳдати миллӣ, мушкилиҳо ва бурдбориҳои миллати тоҷик дар ин марҳилаи тарихӣ ва ваҳдати миллӣ пояи сулҳ бо рӯҳияи ифтихор ва қаноатмандӣ аз дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ баромадҳо намуданд. иброз гардид ки ваҳдати миллӣ яке аз муҳимтарин арзишҳои ҷомеаи мо буда, маҳз бо шарофати он имрӯз Тоҷикистон дар фазои оромиву субот ва рушди устувор қарор дорад. таъкид гардид ки дар навбати худ судяҳо ва кормандони дастгоҳҳои судҳои ҷумҳурӣ аз ин дастовардҳои ваҳдати миллӣ фарҳманд шуда
дар пешравиҳову ободкориҳои ватани азиз дар канор наистода баҳри иҷрои вазифаҳои пурмасъул ва бо шарафи ба амалбарории адолати судӣ таъмин намудани волояти қонун ва ӯҳдадориҳои давлат дар самти ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон тамоми малакаву дониши касбии худро истифода намуда бо дасту дилу нияти пок софдилона ва аз рӯи виҷдон фаъолияти худро амалӣ намоянд. ҳамзамон судҳои ҷумҳурӣ дар баробари дигар мақомотҳои қудратии мамлакат дар таъмини сулҳу субот ободкориву созандагии ватан фаъолият намуда дар баланд бардоштани тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон низ нақши муассир доранд. дар вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари дигар вазорату идораҳо рӯзи ваҳдати миллӣ таҷдид карда шуд. дар чорабинӣ масъулин ва доираи васеъи кормандон иштирок намуданд. таъкид гардид ки пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ-раҳмон дар баробари таҳкими сохторҳои давлатӣ ба густариши худшиносии миллӣ ва ҳифзи арзишҳои маънавии миллат аҳамияти аввалиндараҷа доданд. сиёсати дурбинонаи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ-раҳмон дар даврони соҳибистиқлолӣ ба эҳёи анъанаҳо, забон, таърих, фарҳанг ва арзишҳои миллӣ равона гардид. маҳз бо ибтикори пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ-раҳмон ҷашнҳои миллӣ аз ҷумла рӯзи ваҳдати миллӣ бо шукӯҳу шаомати хос таҷлил мешаванд ки ин худ ба таҳкими ҳисси ифтихори миллӣ ва ҳамбастагии умумимиллӣ мусоидат менамояд. иштирокчиёни ҳамоиш доир ба нақши пешвои миллат дар эҳёи ваҳдати миллӣ, сарҷамъ намудани мардум атрофи ғояи ватандӯстӣ, нигоҳ доштани суботи сиёсӣ дар кишвар маърузаҳо ироа намуданд. ба таъкиди иштирокчиён ваҳдати миллӣ рамзи хушбахтӣ, пирӯзӣ, неъмати бебаҳо ва омили баҳамоӣ ва сарҷамъии миллати тоҷик ба шумор меравад ки бо азму иродаи қавии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ-раҳмон дар кишвари соҳибистиқлоламон пойдор аст. бахшида ба 28-умин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ дар саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши дона баргузор гардид. дар ҳамоиш роҳбарият ва ҳайати васеъи кормандон иштирок намуданд. масъулин зимни баргузори чорабинӣ доир ба нақши ваҳдати миллӣ дар давраи ниҳоят тақдирсози миллати тоҷик изҳори назар намуданд. иброз гардид ки ваҳдати миллӣ ва сулҳу суботи ҷомеа ки меъмори он пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ-раҳмон мебошанд, барои миллати тоҷик неъмати бузург аст. сулҳу ваҳдат маҳз бо кӯшишу заҳматҳои фидокоронаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ-раҳмон ба даст оварда шуд ва ин неъмати бебаҳоро ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ бояд ба монанди гавҳараки чашм нигоҳ дорад. ба таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ, тоҷикон аз зумраи хушбахттарин миллатҳо мебошанд ки имсол 28-солагии ваҳдати миллии хешро дар фазои сулҳу осоишта пешвоз мегиранд ва кишвари мо мувофиқ ба баҳогузории коршиносон ба қатори давлатҳои амну осоиштаи ҷаҳон дохил мешавад. маҳз дар партави сиёсати дурбинонаи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ-раҳмон кулли соҳаҳои иқтисоди мамлакат аз ҷумла соҳаи геология ва кӯҳкорӣ рушд намуда, тоҷикистон ба давлати ташаббускор дар пешбурди рӯзномаи ҷаҳонии марбут ба обу иқлим эътироф гардид. татбиқи лоиҳаҳои бузурги энергетикӣ, бунёди роҳҳо ва нақбҳо, рушди соҳаи саноат ва кишоварзӣ аз ҷумлаи дастовардҳои муҳим дар ин самт мебошанд. маврид ба зикр аст ки тоҷикистон имрӯз ба марҳилаи рушди устувор ворид шудааст. бояд дар ақидаи ҷомеа андешаи сулҳу салоҳ, амниятту субот ва ваҳдати миллӣ бошад. танҳо дар ҳамин сурат давлату миллати тоҷик соҳиби рӯзгори орому осуда мегардад ва шаҳрвандон метавонанд машғули меҳнати созанда бошанд. 28 сол аст ки сокинони кишвари азизамон зери роҳбарии одилонаву оқилонаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ-раҳмон дар фазои сулҳу ваҳдати комил зери парчами парафшони ватан дар ҳимояи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон бо шукргузорӣ аз давлату давлатдории миллӣ кору зиндагӣ доранд. ин нуктаро масъулини донишгоҳи миллии тоҷикистон дар ҳамоише ки имрӯз ба ифтихори 28-солагии рӯзи ваҳдати миллӣ баргузор шуд иброз намуд. таъкид гардид ки бо ҳидоят ва заҳматҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ-раҳмон дар ҷумҳурӣ сулҳу субот таъмин гардид ва ин дастоварди таърихӣ бояд ҳамеша ҳифз ва таҳким бахшида шавад. дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат бахусус президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ-раҳмон дар рушди инфраструктур ва беҳтарсозии шароити таълиму тарбия дар донишгоҳи миллии тоҷикистон ва муаррифии шоистаи он дар арсаи байналмилалӣ муҳим арзёбӣ мегарданд. таъкид шуд ки имрӯз дар донишгоҳ шароити мусоиди таҳсилу фаъолият муҳайё аст ва аз ҳар як донишҷӯ ва корманд масъулияту заҳмати содиқона тақозо менамояд. ҳадаф тарбияи ҷавонони ватандӯсту хештаншинос мебошад ки дар пешрафти донишгоҳ ва ободии ватан саҳмгузоранд. дар идомаи ҷамомат дигар иштирокдорон доир ба ин санаи таърихӣ ибрози назар намуда ваҳдати миллиро яке аз дастовардҳои муҳими даврони соҳибистиқлолӣ унвон намуданд.
имрӯз дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов бо мақсади арзгузорӣ ба ваҳдати миллӣ ва таҳкими худшиносии миллӣ дар арафаи рӯзи ваҳдати миллӣ ҳамоиши илмӣ баргузор гардид. зимни баргузории чорабинӣ иброз гардид ки ваҳдат арзиши муқаддас ва сарнавиштсоз барои мардуми тоҷикистон мебошад. ваҳдати миллӣ ба саҳифаи таърихи халқи тоҷик ҳамчун замони нави ташаккулёбии давлатдории тоҷикистон ворид гаштааст. ин эди фархонда тимсоли сулҳ, ҳамдигарфаҳмӣ ва осоишӣ дар ҷамъиятамон боиси эҳёи иқтисоди мамлакат масъулияти умумии мо барои ҳаёти ҳозираву ояндаи дурахшони тоҷикистон аст. иброз гардид ки маҳз ваҳдат омили асосии рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ ва муаррифии тоҷикистони соҳибистиқлол дар арсаи байналмилалӣ гардид. таъкид шуд ки сиёсати пешгирифтаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти таҳкими ваҳдат ба сулҳу осоиштагӣ мусоидат намуд. иштирокдорони ҳамоиш иброз намуданд ки ваҳдати миллӣ ва сулҳу субот имрӯз ба сифати арзиши олӣ заминаи таҳкими истиқлолият ва омили калидии рушди иқтисоди миллӣ хизмат менамояд. дар интиҳо як зумра омӯзгорон бо сипосномаи Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сино сарфароз гардонида шуданд. ваҳдати миллӣ кафили устувории ҷомеа ва рушди тоҷикистони соҳибистиқлол. таҳти ҳамин ном дар пажӯҳишгоҳи рушди маориф ба номи Абдураҳмони Ҷомии Академияи таҳсилоти Тоҷикистон конфронси илмии назариявӣ баргузор гардид. таъкид шуд ки нақши ваҳдати миллӣ дар пойдории сулҳу субот, ҳамдилӣ, ҳамбастагӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, ҳамкорӣ, рушди ҷомеа ва дастовардҳои гуногун дар самтҳои барои иқтисоди миллӣ зарур хеле назаррас аст. тантана ва тараннуми ваҳдати миллӣ аст ки тоҷикистон бо ташаббусҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзҳо ба сифати ташаббусҳои созанда дар миқёси ҷаҳон эътироф гардидаанд. дар чорабинӣ баромадкунандагон вобаста ба мавзӯъҳои ваҳдати миллӣ омили рушди устувори Тоҷикистон, раванди гуфтушуниди байни тоҷикон омили дастёбӣ ва сулҳу ваҳдати миллӣ ва таъмини суботи сиёсӣ дар ҷомеа маърузаҳо намуданд. ба имзо расидани созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дастоварди бузургтарин даврони соҳибистиқлолии ватани азизамон мебошад, ки то абад дар хотираи мардуми тоҷик боқӣ хоҳад монд. дар коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Хосият Махсумоваи донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ бахшида ба 28-умин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ чорабинии илмӣ-сиёсӣ таҳти унвони нақши ваҳдати миллӣ дар таҳкими сулҳ ва пойдории давлатдории миллӣ доир гардид. қайд шуд ки барқарории сулҳу субот ва татбиқи ваҳдати миллӣ дар мамлакат шароити мусоиди рушди тараққиётро фароҳам овард. дар муҳити устувори сиёсӣ ва амнияти дохилӣ иқтисоди миллӣ рӯ ба афзоиш ниҳод. таъкид гардид ки Тоҷикистон дар тӯли солҳои охир ба яке аз давлатҳои пешоҳанги минтақа дар татбиқи барномаҳои энергетикӣ ва инфрасохторӣ табдил ёфт. ҳамзамон бо пешбурди сиёсати фаъоли хориҷӣ ва ҳузури ташаббусҳои байналмилалӣ аз ҷумла дар самти амнияти об, иқлим ва ҳифзи пиряхҳо, Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ ҳамчун давлати ташаббускору боэътимод муаррифӣ гардид. зикр шуд ки ваҳдат на танҳо заминаи сулҳ, балки шарти аслии пешрафти иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва маънавии миллат аст. дар маркази саломатии шаҳрии рақами 15 бахшида ба 28-уми солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ ҳамоиши илмӣ амалӣ доир шуд. дар ҳамоиш масъулини маркази мазкур, собиқадорони соҳаи тиб ва намояндагони касбу кори гуногун иштирок ва суханронӣ намуданд. бо таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ бо шарофати ваҳдати миллӣ ва сулҳу суботи устувор миллати мо ба саодат расид. иродаи дурандешона ва хиратмандонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон заминаи асосиро дар роҳи таҳкими сулҳу субот гузошт. имрӯз ҷомеа махсусан ҷавонон зарур аст ки ба қадри сулҳу субот расида барои якпорчагии ватан ва осудагии миллат талош намоянд. дар ҳақиқат сулҳу субот дар ҷумҳурии мо ба осонӣ ба даст наомадааст. барои нигаҳ доштани сулҳу амният бояд мо ҳар як фарди солимфикри мамлакат дар иттиҳоду ҳамбастагӣ ваҳдати миллиро таҳким бахшему баҳри боз ҳам ободу пешрафт гардонидани сарзамини аҷдодиямон талош намоем. Тоҷикистон яке аз кишварҳои ободу зебо ва тинҷу ором маҳсуб ёфта, ҳамасола дар ин сарзамини биштосо 27 июн рӯзи ваҳдати миллӣ ҷашн гирифта мешавад. ба ин муносибат бо ибтикори муассисаи давлатии рӯзномаи Хатлон
мизи мудаввар дар мавзӯи нақши матбуоти даврӣ дар таҳкими сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ баргузор карда шуд, ки дар он намоянда аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, донишмандону адибон ва рӯзноманигорони нашрияҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва вилоятӣ иштироку суханронӣ намуданд. нахуст роҷеъ ба саҳми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи эъмори давлатдорӣ ва тандурустию хештаншиносӣ ва нақши бузург доштан дар барқарорсозии сулҳу субот дар сарзамин андешаронӣ сурат гирифт. воқеан ҳам ваҳдати миллӣ аҳамияти муҳими таърихӣ ва фарҳангӣ дошта, рамзи ягонагӣ ва ҳамбастагии миллату давлатро таҷассум менамояд. бо шарофати ваҳдати миллӣ ва истиқлолияти давлатӣ дар як муддати кӯтоҳ Тоҷикистон ба як мамлакати ободу пешрафта табдил ёфта, зери роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сол аз сол дар ҳоли рушд қарор мегирад. дар ин рӯз ҳамзамон китобҳои тозанашри рӯзномаи Хатлон таҳти унвони ваҳдатсаро ва нома ба насли оянда рӯнамоӣ карда шуд. ин китобҳои ба таб расида роҷеъ ба ҳаёту саргузашти миллати тоҷик ва хизматҳои шоёни пешвои миллат дар барқарорсозии сулҳу субот ва ноил шудан ба истиқлолияти комили кишвар тавъам мебошад. дар шаҳри душанбе рӯнамоии маҷмӯаи вақте ки офтоб тулӯ мекарди адиб ва рӯзноманигори шинохтаи мамлакат очеркнависи хушқалам Алихон Зарифӣ муаррифӣ гардид. гузориш дар ин хусус. аз гузашта то ба имрӯз китоб барои инсон як маъхази бебаҳои ақлу хирад аст. ҳар як халқу миллат маҳз тавассути китоб тамоми мероси гаронбаҳои худро дар тӯли асрҳо омӯхтааст. бахшида ба 28-умин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ бо ибтикори иттифоқи журналистони Тоҷикистон дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон рӯнамои маҷмӯаи вақте ки офтоб тулӯ мекарди адиб ва рӯзноманигори шинохтаи кишвар очеркнависи хушқалам Алихон Зарифӣ бо иштироки васеъи аҳли қалам рӯзноманигорон баргузор гардид. дар чорабинӣ иштирокчиён ба маҳфили шиносоӣ бо китоби тозанашри вақте ки офтоб тулӯ мекард суханронӣ намуданд. дар китоби мазкур як силсила очерку лавҳа ва мақолаҳои публисистии солҳои охир навиштаи муаллиф гирд оварда шудааст. дар чорабинӣ гуфта шуд ки Алихон Зарифӣ ҳамчун рӯзноманигори публисист шинохта шудааст. дар эҷодиёти ӯ лавҳа ва очерк мақоми хос дорад. хонандагон метавонанд ки аз мақолаҳои дар ин китоб ҷамъоварда шуда маълумоти дақиқ, саҳеҳ ва фаровонро дарёфт намоянд. ба қалами ӯ китобҳои Насими Терай, Ҳамошиёни Уқобон, Марзи Садоқат, Дар пайроҳаи ошно, Марде аз канори Хоҷа Сартез, Ҳикояҳои Чашмаҳо, Диёри Сарҳанги Хуршед ва Озодапаланг тааллуқ доранд. соли 2025 дар мамлакат наздики 5000 истироҳатгоҳи назди мактабӣ, варзишӣ, санаторӣ, солимгардонӣ ва меҳнатӣ омода карда шуданд, ки дар онҳо беш аз 250 000 нафар кӯдакон ва наврасон ба истироҳату фароғат фаро гирифта мешаванд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. дар марҳилаи якуми сафарбаркунии кӯдакон ба истироҳатгоҳи Ширкенти шаҳри Турсунзода як гурӯҳ хонандагони аз 7 то 14 сола ба фароғатгоҳи тобистона ҷалб карда шуданд. ба ин муносибат дар шӯрои иттифоқҳои касабаи вилояти Хатлон бо иштироки наврасон ва падару модарони онҳо ҷамъомад доир гардид. дар ин чорабинӣ масъулин таъкид доштанд ки кӯдакони оилаҳои камбизоат, ятиму бепарастор, хонандагони болаёқат ва фарзандони кормандон ба истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ фиристонида мешаванд. хушбахтона дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарофати сулҳу оромӣ кӯдакон ба таҳсил ва таълиму тарбият ҷалб гардида, хонандагони болаёқат имкон доранд ки ҳар тобистон дар давраи таътил ба истироҳату фароғат ҷалб карда шаванд. шукронаи ваҳдати миллӣ, шукронаи осудагии ватани азизамон, шукронаи пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки имрӯз мардуми Тоҷикистон дар фазои осуда ором зиндагӣ доранд. масъалан ҳамин оромӣ осудагии кишвари азизи мо аст ки кӯдакони мо метавонанд дар тамоми осоишгоҳҳои берун аз шаҳр истироҳат намоянд. иттифоқҳои касаба бо истифода аз ҳамаи имкониятҳои мавҷуда кӯшиш ба харҷ дода истоданд ки дар
маросими имсола ҳарчи бештар кӯдакони болаюқату ниёзманд ва ятиму бепарастор ба истироҳатгоҳҳо ҷалб карда шаванд. таъкид карда шуд ки ҷиҳати хубу хотирмон сипарӣ намудани давраи таътил дар истироҳатгоҳ бояд кӯдакон ба қоидаҳои дурусти машғулиятҳо, тозагӣ ва муносибати байни ҳамдигарӣ дуруст риоя намоянд. истироҳатгоҳи Ширкен дар мавзеи хушбоду ҳаво бо фароҳам овардани имкониятҳои будубош барои то 450 нафар кӯдакону наврасон бунёд шудааст. ҳоло дар истироҳатгоҳи мазкур барои фароғати хушу гуворои кӯдакону наврасон тамоми шароиту имконот муҳайё мебошад. дар истироҳатгоҳи 20-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар ноҳияи Ҷаббор Расулов басти якуми истироҳати тобистонаи наврасону ҷавонон оғоз гардид. дар маросими оғози басти якум намояндагони шӯрои иттифоқҳои касаба ва раёсати маориф иброз доштанд ки тобистони соли равон дар вилояти Соғд ба чорабиниҳои солимгардонӣ фарогирии зиёда аз 75 000 кӯдакону наврасон ба нақша гирифта шудааст. инчунин аз ҷониби иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Соғд кӯдакони ятиму бепарастор ғолибони озмуну олимпиадаҳои вилоятиву ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ба таври ройгон ба истироҳату фароғат фаро гирифта мешаванд. соли ҷорӣ 10 лагерҳои берун аз шаҳрӣ, 741 истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ, 103 истироҳатгоҳи меҳнати истироҳатӣ ва 102 истироҳатгоҳҳои варзиши беҳдоштӣ амал мекунанд ва мо масъулини шӯрои иттифоқҳои касабаи вилояти Суғд низ кӯшиш ба харҷ медиҳем ки то ки имсол низ истироҳати тобистонаи кӯдакону наврасон хубу хотирмон гузарад. шароити мусоид дар заминаи бунёди инфрасохтори зарурӣ ба монанди хобгоҳҳои замонавӣ, синфхонаҳои барҳаво барои гузаронидани машғулияти гуногун дар доираи маҳфилҳои амалкунанда, китобхона, толори фарҳангӣ, ошхона, майдончаҳои варзишӣ ва ҳафзи шиноварӣ ба он боис гаштааст ки наврасону ҷавонон барои сипарӣ намудани давраи таътили тобистона ин маконро ихтиёр кунанд. дар ҳар баст ки дар маҷмӯъ 10 рӯзро дар бар мегирад, аз ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат наврасону ҷавонон ба истироҳат фаро гирифта мешаванд. дар ин суратгоҳ дар як рӯз 4 бор ба мо хӯрок медиҳанд ва дар соатҳои аз 11 то 12:30 мо дар маҳфилҳои гуногун иштирок мекунем. ҳар рӯз мо машқҳои пагоризӣ мекунем ки дар он мо медавем ва барои саломатии мо ин манфиатовар аст. дар басти якум агар бештар аз 200 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд ба истироҳат фаро гирифта шуда бошанд, дар басти дуюм аз шаҳри Душанбе ва вилояти Хатлон низ шумораи зиёди наврасону ҷавонон барои хубу хотирмон сипарӣ намудани давраи таътили тобистона ба ин ҷо меоянд. дар ҳар баст барои солимгардонӣ ва инкишофи нерӯи эҷодии наврасону ҷавонон вобаста ба синну сол маҳфилҳои гуногун амал мекунад. дар истироҳатгоҳ 10 маҳфил фаъолият мебарад ки ин маҳфилҳои шашкаву шоҳмот, маҳфили дӯзандагӣ, маҳфили рақс, маҳфили сурудхонӣ, ровии беҳтарин, китобхони беҳтарин ва якчанд намуд маҳфилҳои варзишӣ аз ҷумла футбол, волейбол, баскетбол, оббозӣ ташкил карда шудааст. истироҳатгоҳи наврасону ҷавонон ба номи 20-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷаббор Расулов масоҳаташ 6,5 гектар буда соли 2011 сохта ба истифода дода шудааст. истироҳатгоҳ дорои 6 бинои дуошёнаи хобгоҳ ва дигар иншооти зарурӣ буда тобистони имсол имкони ба истироҳат фаро гирифтани 1800 нафар хонандаро дорад. истироҳатгоҳи бачагонаи беруназшаҳрии Ширкен дар басти аввал 380 нафар кӯдакону наврасонро аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба истироҳату фароғат қабул кард. он дар яке аз мавзеъҳои хушбоду ҳавои шаҳри Турсунзода ҷойгир буда дорои тамоми шароити истироҳату фароғат мебошад. мувофиқи нақшаи корӣ барои нигоҳубини шабонарӯзии кӯдакон дар ин истироҳатгоҳ 28 нафар мураббиён ба кор ҷалб карда шуданд. акнун истироҳаткунандагон 12 рӯзи таътили тобистонаашонро дар ин мавзеъ сипарӣ хоҳанд кард. қисме аз истироҳаткунандагонро кӯдакону наврасони ятим, бепарастор, аз оилаҳои камбизоат, кӯдакони дорои имконияти маҳдуд ва тарбиятгирандагони мактаб-интернатҳо ташкил медиҳанд ки дар доираи сиёсати инсонпарварона ва зери ғамхории доимии роҳбарияти олии кишвар ба таври ройгон бо роҳхат таъмин карда шуданд. дар истироҳатгоҳи бачагонаи Ширкен тамоми шароитҳо барои буду бош ва иштироки кӯдакон муҳайё карда шудааст. аз он ҷумла майдончаи футбол, майдончаҳои варзишӣ барои пионербол, баскетбол, ҳафзи шиноварӣ, ошхона ман метавонад ки дар як рӯз 4 вақт бо хӯрокҳои гарм кӯдакон таъмин карда шуданд. ҳама мураббиё аз рӯи нақшаи корӣ бо кӯдакон бо реҷаи рӯз ки тадриқ шуда кор ва фаъолият менамоянд.
дар истироҳатгоҳ утоқҳои хоб, бунгоҳи тиббӣ, ошхона, китобхона, майдончаи варзишӣ ва ҳафзи шиноварӣ ба талаботи имрӯз мутобиқ гардонида шуда барои босамар гузаштани таътили хонандагон бозиҳои шавқовари зеҳнию варзишӣ ва барномаҳои фарҳангию фароғатӣ гузаронида мешаванд. Маврид ба зикр аст ки дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 феврали соли 2025 дар бораи ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакон ва наврасон дар соли 2025 дар ҳудуди мамлакат қариб 5000 истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ, варзишӣ, санаторӣ, солимгардонӣ ва меҳнатӣ омода гардида дар онҳо беш аз 250 000 нафар кӯдакон ва наврасон дар 4 баст ба истироҳату фароғат фаро гирифта мешаванд ки татбиқи ин тадбир ба зиммаи Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон вогузор карда шудааст. фаъолияти ҳама намуди истироҳатгоҳҳо тибқи хулосаҳои хадамоти ваколатдори санитарию эпидемиологӣ, зидди инҳисорӣ ва зидди сӯхтор ба роҳ монда шуд. Дар истироҳатгоҳи Ширкенти шаҳри Турсунзода гурӯҳҳои гуногуни иҷтимоии кӯдакону наврасон аз синни 7 то 14 сола омада якҷоя мавсими тобистонро дар басти якум бо истироҳату фароғат фаро гирифта мешаванд. бояд гуфт ки масъалаи таълиму тарбияи насли наврас дар замири онҳо бедор намудани ҳисси ватандӯстӣ, худшиносии миллӣ, пост доштани арзишҳои миллию фарҳангӣ ва талқин намудани ҳурмату эҳтиром нисбат ба калонсолон яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ ба шумор меравад. ҳамин аст ки ҳамасола аз ҷониби ҳукумати кишвар ҷиҳати ба истироҳату фароғати тобистона фаро гирифтани кӯдакону наврасон пайваста тадбирҳои муассир андешида ба онҳо шароиту имконияти зарурӣ фароҳам оварда мешавад. лагери истироҳатии тобистонаи кӯдакон ва наврасони ноҳияи Рашт дар мавзеи хушбоду ҳавои дараи Камароб ҷойгир мебошад. дар ин макони истироҳатӣ барои истироҳату фароғати хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва мактаби интернати ҷумҳуриявӣ тамоми шароитҳо муҳайё мебошад то давраи таътили тобистонаи мактабачагон боз ҳам хушугуворо гузаронида шавад. имсол дар се марҳила лагери истироҳат ташкил намудем. марҳилаи якуми он оғоз гардид ки дар он 50 нафар фаро гирифта мешавад. барои истироҳаткунандагон тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин макони зебоманзари соҳили дарёи Сорбоғ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд бо мақсади фароҳам овардани шароити зисту фароғати хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Рашт як қатор иншооти замонавӣ ва зербиноҳои иловагӣ бунёд кардааст ки ҳамасола кӯдакону наврасон дар мавсими тобистон ба истироҳат ҷалб карда мешаванд. аз ҷумла хобгоҳи дошонаи кушодубарҳаво барои 50 ҷой, толори маҷлисгоҳ, ошхона, майдончаҳои варзишӣ барои футболу волейбол ва гузаронидани дигар намудҳои варзишию фарҳангӣ муҳайё мебошад ки дар дигар ноҳияҳои минтақаи Рашт чунин макони истироҳатӣ барои истироҳати тобистонаи кӯдакону наврасон умуман вуҷуд надорад. ба гуфти масъулини соҳаи маорифи ноҳияи Рашт, мавсими истироҳатии тобистонаи кӯдакону наврасон аз се давр иборат буда. дар ин макони зебоманзари дараи Камароб соли равон зиёда аз 200 нафар хонандагони фаъолу соҳибистеъдоди муассисаҳои таълимӣ ва мактаби интернати шаҳраки Навобод истироҳати тобистонаи худро мегузаронанд. дар ин истироҳатгоҳи мавсимии тобистонаи дараи Камароби ҷамоати деҳоти ба номи Боқираҳимзода даҳҳо нафар омӯзгорони соҳибистеъдоду соҳибихтисоси фанҳои алоҳида ҷалб гардиданд ки баробари истироҳат онҳо ба хонандагон машғулиятҳои иловагӣ мегузаронанд то малакаи донишу истеъдоди толибилмон, маҳорату лаёқати шеърхонӣ ва дигар фанҳои таълимӣ боз ҳам баланд бардошта шавад. бо мақсади боз ҳам ҷалби бештари хонандагон ба истироҳати тобистона дар назди як қатор муассисаҳои таҳсилоти миёнаи ноҳияи Рашт ташкили лагерҳои наздимактабӣ пешбинӣ шудааст ки рӯзҳои наздик ба фаъолият шурӯъ мекунанд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. бинандагони азиз, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоъоти ахбор. хайр саломат бошед. бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем. салом
салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои пагоҳ 25 июни соли 2025 шинос менамоем. Мутахассисони агентии обуҳовошиносии мамлакат иттилоъ медиҳанд, ки дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйиробандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 12-17 дараҷа гарм, рӯзона 29-34 дараҷа гарм. дар шарқи вилоят шабона 3-8 дараҷа, рӯзона 18-23 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои тағйиробандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 24-29 дараҷа, рӯзона 38-43 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои Доманакӯҳӣ шабона 18-23 дараҷа, рӯзона 30-35 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйиробандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 19-24 дараҷа, рӯзона 36-41 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои Кӯҳӣ шабона 9-14 дараҷа, рӯзона 26-31 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобаи ҷумҳурӣ ҳавои тағйиробандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 20-25 дараҷа, рӯзона 36-41 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои Кӯҳӣ шабона 12-17 дараҷа, рӯзона 25-30 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои тағйиробандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво шабона 22-24 дараҷа, рӯзона 39-41 дараҷа гарм мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо таби хушу болидаро таманно дорем. хайр.